салом дӯстони азизам, аз зардиҳои тухми боқимонда ман завола гирифтам. Ба он ним пиёла оби гарм андохта, як қошуқ намак хуб омехта карда хамир хелидам. Хамирро мегузорем ним соат дам бихӯрад. Аз ин миқдор ду завола шуд. Заволаҳоро тунук мекунем ва баъди тунук карданашон сирраш ин аст ки мегузорем хамирҳои тунук кардаи мо ним соат ё ки аз он беш хушк шаванд. Пурра нею нима хушк шаванд. Барои агар пурра хушк шавад, бо он кор карда намешавад. Яъне нима хушк мекунем, тақрибан 30 ё бештар дақиқа лозим мешавад. Баъдан аз васат мебурем, ҳамон гуна ки дар навор дидед, ва онҳоро так карда реза мекунем, мисли анъанавӣ. Вале баъдан аз усули анъанавӣ истифода намекунем. Яъне дар усули анъанавӣ мо баъди буридан хамирро даста мезанем. Инҷо ба ин кор ниёз надорем, чун хамири мо нима хушк аст. Каме орд мезанему онҳоро ба якдигар соиш медиҳем ба ҳамон тарзе ки дар навор мебинед ва баъди он мегузорем пурра хушк шавад. Ҳамаи заволаҳоро тунук мекунем. Баъди пурра хушк шуданашон ба зарфи дилхоҳ як қутӣ мегирем ва ҳар гоҳ ки барои мо зарур ҳаст аз он таом омода мекунем. То дидор дӯстони азизам.